салом дӯстон, айни замон дар сеюм база қарор дорем назди гардиши фурудгоҳ. Дар инҷо худи чордомаи гардиши фурудгоҳ ва рост роҳ ба сӯи Садбарг. Дар инҷо худи сеюм база ва тарафи жилмассив. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар Манамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар Манамин бино ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, Манамин домои сеюм база мебошад. Ин домои гардиши фурудгоҳ ва худи бинои истиқоматӣ. аз 9 ошона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар якум ошонаш ҷойгир аст. ворид мешавад. дар бино албатта ки лифт ҳаст дӯстони азиз, лекин лозим нест, чунки хона дар якум ошона ҷойгир мебошад. Манамин хона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. бинои нав мебошад дӯстони азиз. хона нав ба даст таъмир аст. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест. хонаи нав аст дӯстони азиз. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. нархи хона бошад 620 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, наворона шуруъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ, роҳрав, ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳамон. инҷо ошхона мебошад дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, шумо метавонед дар инҷо треза кунем, лекин ошхона боз трезаи байни ҳуҷрагӣ ҳам дорад ва ҷои битишка бошад дар Манамин тараф дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони азиз. ноҳияи Шоҳмансур, сеюм база, ҳамагӣ як асмонотка болотар аз чордомаи гардиши фурудгоҳ. ҳама чизҳои дар корӣ, аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, мағозаҳо, ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо ҳоҷатхона. ин бошад ҳамон. хона бо барқ бо оби доимӣ таъмин мебошад. марҳамат дӯстони азиз, Манамин гуна хонаи зебо, хонаи нав дар бинои нав ҷойгир аст. нархи хонаро боз такрор мекунем. 620 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барои кор. худо нигҳбон.